орзу. он чизе ки дар хаёлҳои шумо давр мезанад, он чизе ки шумо бениҳоят сахт доштанашро мехоҳед, он чизест ки бе ӯ зиндагӣ кардан маъное надорад. тамоми одамони рӯи дунё ба худ орзуе доранд, аммо 70-80% онҳо ин орзуи хешро ба ҳақиқат табдил дода наметавонанд. чӣ пеши роҳи шуморо мегирад барои орзуҳоятонро амалӣ кардан? тарс? нобоварӣ? ана ҳамин омилҳо пеши роҳи шуморо мегиранд ва намегузоранд ки шумо муваффақ шавед. дар ёд доред, он чизе ки шумо мехоҳед аз он тарафи тарси шумо ҷойгир аст. шумо бояд орзуе дошта бошед ки аз тарсу нобоварӣ дида бузургтар бошад. мефаҳмед? орзуҳо кор намекунанд то шумо худ кор накунед. ту бояд нафас кашӣ ба ёди орзуи хеш, ҳаракат кунӣ ба сӯи орзуи хеш, назар кунӣ ба тарафи орзуи хеш, ҳангоме ки бисёриҳо туро аз роҳ мезананду ба ту бовар надоранд. ба орзу ва шахсияти хеш бовар кун. танҳо боварии қавии ту ва ҳаракати доимият метавонанд ки туро ба орзуҳои бузургат расонанд. инро фаромӯш накун. ёди гузаштаро карда ғам нахӯр ки чӣ рӯзҳоро паси сар кардӣ. ба ақрабаки соат назар кун, ӯ танҳо ба пеш ҳаракат дорад. яъне ту низ бояд ёди гузашта карда худро азоб надиҳӣ. фаромӯш накун, ҳар як сонияи умратро ту як бор истифода бурда метавонӣ. ҳар як сонияи умратро ту як бор истифода бурда метавонӣ. мефаҳмӣ? пас хуб фикр кун ки дар чӣ онро сипарӣ мекунӣ. дар сарфа кардани вақт, дар корҳои беҳуда, ё ин ки болои худ кор карда ба сӯи орзуи худ ҳаракат карданро интихоб мекунӣ. интихоб дар дасти туст. аммо он чизеро ки имрӯз ту интихоб мекунӣ, фардо ояндаи туро месозад. шикаст хӯрдан ҳама вақт мешавад. аз ин роҳ гурехтан нашояд. фалсафаи зиндагӣ низ дар ана ҳамин пинҳон аст ки 7 бор афтидӣ, 8 бор бархистӣ. муҳим шикаст хӯрдани ту нест. муҳим бузургӣ, орзуи ту ва хоҳиши қавии ту барои расидан ба он аст. агар орзуи ту бузург бошад, пеши роҳи туро ҳеҷ кас гирифта наметавонад. фаромӯш накун. саломат бош.